далер ғаффоров хонандаи синфи 11 мебошад. ӯ имрӯз дар чорабинии идонаи наврӯзаи кӯдакистон мактаби махсус барои кӯдакони қувваи босирашон суст ва нобинои шаҳри Хуҷанд баромад намуд. мегӯяд ки наврӯз ҷашни бахшиши гуноҳ ва дӯстиву рафоқати инсонҳо мебошад. яке аз оинҳои наврӯзӣ ки аз замонҳои хеле қадим анъана шуда омадааст, ин оштӣ кардани қаҳришудагон мебошад. наврӯз айёми бахшоиши гуноҳ аст. овонест ки ранҷидагону озурдагон гиреҳи чеҳраро ба ҳамдигар бикшоянд ва бо табассум ба ҳам дида дӯхта ҳамдигарро ба оғӯш гиранд. дар чорабинӣ намояндагон аз мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Хуҷанд, волидони тарбиятгарондагони ин боргоҳ иштирок доштанд. сароғоз Муҳаммаҷобир Раҷабзода мудири шӯъбаи сармоягузорӣ, намояндаи мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ҳарф зада табрикоти раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзодаро ба саҳми ҳозирин расонид. дар қабои идона ва сурати ҷиддӣ эҳё гардидани падидаи нодиру фарҳангӣ наврӯзӣ ва суннатҳои неки он барои иҷрои амалҳои хайр, дастгирии ниёзмандону эҳтиёҷмандон, таҳкими ваҳдат, дӯстию рафоқат, ҳамдигарфаҳмӣ ва муттаҳидӣ дар байни мардум нақши муҳим дорад. муовини директор оид ба тарбияи ин таълимгоҳ Муяссар Ҷураева дар суҳбат гуфт ки дар кӯдакистон мактаби махсус барои кӯдакони қувваи босираашон суст ва нобино 105 нафар кӯдакон ба таълиму тарбия ҷалб карда шуданд. ба онҳо 35 нафар омӯзгорон ва 7 нафар мураббиён дарс мегӯянд. ӯ аз дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон ҳарф зада гуфт ки таваҷҷӯҳи давлату ҳукумат ба ин гуна ашхос сол аз сол зиёд шуда истодааст. зери роҳбарии ғамхориҳои падаронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои тарбиятгирандагони мо ҳамаи шароити хуби таълиму тарбия фароҳам оварда шудааст. барномаи фарҳангиву фароғатии омода намудаи кӯдакистон мактаби махсус барои кӯдакони қувваи босираашон суст аз шеъру суруд, байтбарак, рақс ва намоиши либосҳои миллӣ иборат буд. таҷлили иди наврӯз дар саросари кишвар идома дорад. гузориши Саид Мухтор Саид Анвар барои барномаи иттилоотии Хабар.